мо ҳама интизорем то он рӯз фаро мерасад. Гарчанде ки ҷудо бошем, аммо танҳо нестем. Гарчанде ки усули муоширати мо тағйир ёфтааст, аммо муносибати мо мисли пештар аст. мо дубора ҳамроҳ хоҳем шуд. мо дубора ҳамроҳ ханда хоҳем кард. мо дубора ҳамроҳ таълим хоҳем гирифт. ҳар як кӯдак ба таълим гирифтан дар муҳити беҳаф ва мусоид ҳуқуқ дорад. ҳар як кӯдак ҳуқуқи бозгашт ба мактаб дорад.